баъди пешоб карда баромадан мақсад бо ҳамон коғазҳо қоқ мекунем, не ки мебурем берун ягон кораи вазбин ё бори вазбин мебардорем, ки ҳамон қатраҳои мақсад мебурад, оё либоси мо бенамоз мешавад? фуқаҳо раҳматуллоҳ алайҳим мегӯянд, ки агар баъди ин ки ба либос чакид аз миқдори 1 дирҳами шаръӣ камтар бошад, яъне бенамоз нашуд мегӯянд. Шариат авф кардагааст, яъне миқдори кама. чунки вақте ки одам истинҷои сангин, дар замонҳои қадим истинҷои хокии сангин буд, об азиз буд, ҳамун истинҷои сангина Аллоҳ таоло қабул мекард. яъне мардум истинҷои сангин мекарданд, ба таҳорати дастурое ки мо мегӯем ҳамихел таҳорат мекарданд. Таҳорат гуфта ҳамуна гуфта мешавад, аз даст то по. истинҷоро ба об намекарданд, хосатан аҳли Мадина. истинҷои сангӣ мекарданд, фақат як истинҷо бе об. аниқ ки бо истинҷои сангин маҳалли яъне наҷосат сатфоиз тоза намешад. вале як миқдори танга Аллоҳ таоло каму беш наҷосата авф кард. бинобар ин фуқаҳо мегуфтанд, ки агар миқдори ҳамон пешоб баъди чакидан дар либос вақте ки чакид васеъ мешад, агар аз миқдори як танга кам бошад, маъфувун анҳу, яъне бахшида шудааст. азар зиёд шавад, гузарад ва шустандаи кор ва иваз кардандаи кор, яъне камакака шариат бахшидагӣ, барои он ки ма ҷаъала алайкум фи ддини мин ҳараҷ, аллоҳ таоло дар ин дин барои шумо машаққата намехоҳад. юриду ллоҳу бикумул юср, аллоҳ таоло барои шумо осонӣ мехоҳад. вала юриду бикумул уср, барои шумо душворӣ намехоҳад. бинобар ин каму беш ки масалан аз баъзе парҳез кардан аз ин хел чизо душвор мешад, ина авф кард Аллоҳ таоло аз карим, аз меҳрубониш ва аз раҳматаш ва машаққат буданаш. аллоҳ таоло ба бандагонаш авф кард кама. лекин пешоб наҷосат аст. вақте ки миқдораш ки калон шуд, бояд шуста шавад. валлоҳу таъала аълам.